дар идомаи боздид аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар иншооти азими аср, нерӯгоҳи барқии обии Роғун, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нақби сементатсионӣ ва заҳкашии G1L бо раванди корҳои бунёдӣ шинос шуданд. Нақби мазкур ба иншооти лоти 2 мансуб буда, корҳои сохтмониро пудрачӣ ширкати Вибилд ба зимма дорад. ин нақб аз иншооти асосии нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба ҳисоб рафта бо риояи талаботи лоиҳавӣ бунёд мегардад. дарозии нақби сементатсионӣ ва заҳкашии G1L 234 метр буда аз сатҳи 1002 метр то 975 метр мавзеъ мегирад ва бо нақби сементатсионии G1S ки аз зери ядрои сарбанд мегузарад пайваст мешавад. طبق лоиҳа нақби сементатсионӣ ва заҳкашии G1L аз 790 адад чоҳ иборат аст. имрӯзҳо дар ин нақб марҳилаи охирини корҳо идома дошта, аз шумораи умумии чоҳҳо 680 адад парма ва сементатсия карда шудааст. корҳои сементатсияи мустаҳкамкунандаи нақб аз ҷониби ширкати Треви ва зерпудрачии ширкати Вибилд иҷро гардида истодаанд. сифат ва муҳлатҳои иҷрои корҳои сохтмонӣ дар нақби мазкур аз ҷониби мутахассисон мунтазам назорат карда мешавад. ҳамин аст ки анҷоми корҳои бунёдӣ дар ин қитъаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун мувофиқи нақша ва дар доираи талаботи сохтмон сурат мегирад. дар ин ҷо асосан корҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда аз тарафи ширкати хориҷии Треви иҷро карда мешавад. ҳаҷми корҳо мувофиқи лоиҳа аз пикети 0+00 то пикети 2+3400 790 адад чоҳҳои сементатсионӣ бо дарозии 10 метр дар санг ва 611 адад чоҳҳои пардаи обанд бо дарозии 140 метр дар санг ва 109 адад чоҳҳои заҳкашӣ бо дарозии то 50 метр дар сангро ташкил менамоянд. то ин ҷониб 680 адад чоҳҳои сементатсионӣ ба пуррагӣ парма ва сементатсия карда шудааст. ҳаҷми маҳлули сарфшуда дар ин мавзеъ 203 метри мукаабро дар бар гирифта масрафи семент 203 тоннаро ташкил менамояд. назорат ва сифати иҷрои корҳои сохтмонӣ аз тарафи муҳандисони гурӯҳи сафарбаршудаи намояндаи фармоишгар шабонарӯзӣ дар ду басти корӣ ба роҳ монда шудааст. кӯшиш менамоем ки сифати корҳои сохтмониро дар ин иншооти муҳим саривақтӣ ба анҷом расонем. нақби сементатсионӣ ва заҳкашии G1L нақби муқимии нерӯгоҳ буда барои иҷрои корҳои сементатсияи пардаи обанд ва заҳкашӣ хизмат мерасонад. то имрӯз сохтмончиёни ватаниву хориҷӣ дар ин нақб корҳои нақбканӣ, таҳкимот ва хобонидани бетони конструктивӣ қисмати каф ва девору сақфро ба масофаи 234 метр ба анҷом расонида марҳилаҳои баъдии корро идома медиҳанд. зимни боздид аз ҷараёни корҳои сохтмон дар нақби сементатсионӣ ва заҳкашии G1L нерӯгоҳи барқи обии Роғун, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сохтмончиён вусъат бахшидан ва бо сифати баланд анҷом додани корҳоро талаб намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки ин шоҳкории азим барои садсолаҳост. бояд ба сифати корҳои сохтмон, истифодаи масолиҳи баландсифат ва таҷҳизоти ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ диққати аввалиндараҷа дода шавад.